бинандаҳои азиз салом, умедворам хубед ва дар ин рӯзҳои сарди зимистон қалбҳоятон гарм хоҳад буд. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар шуморо бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 5 январ аст ва соат дар душанбе 11. Имрӯз дар барнома: аввалин парвози чартерӣ аз Тошканд ба Душанбе. Дар Британия ба далели густариши COVID-19 карантини сартосарӣ эълон шуд. Эрон гуфт ғанисозӣ 20% уранро дар Фардо аз сар гирифт. ширкати ҳавопаймоии Узбекистон Airways имрӯз 5 январ аввалин парвози чартериро дар хатсайри Тошканд Душанбе пас аз танаффуси чанд моҳа анҷом хоҳад дод. тибқи иттилои ҳамкорони мо ки дар фурудгоҳ қарор доранд, ҳавопаймои ин хатсайр соати 10:30 ба фурудгоҳи Душанбе расид ва соати 12 боз пас ба Тошканд парвоз мекунад. дар сомонаи ширкати Узбекистон Airways ишора мешавад ки арзиши билети ин хатсайр ба як самт аз $162 то $225 ташкил медиҳад. дар ҳамин ҳол анҷоми парвозҳо бо хатсайри Душанбе Бишкек Душанбе ба муҳлати номуайян мавқуф гузошта шуд. нимаи моҳи декабр ниҳодҳои сайёҳии ин кишвар дар бораи оғози парвозҳои чартерӣ бо ин хатсайр аз 29 декабр хабар дод ки онро бояд ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба анҷом мерасонид. сабаби қатъ шудани парвозҳо кам будани мусофирон гуфта мешавад. дар мавриди оғози парвозҳои мунтазам миёни Тоҷикистон ва кишварҳои дигар ҳанӯз иттилои расмие нашр намешавад. мақомоти Тоҷикистон барои оғози парвозҳои мунтазам бо бархи кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла Русия гуфтушунидҳо доранд ки риояи қоидаҳои беҳдоштӣ аз ҷумлаи шартҳои он мебошад. Борис Ҷонсон, сарвазири Британия, шаби Душанбе эълон кард ки дар робита ба густариши якборагии вабои коронавирус дар ҳудуди кишвараш карантини сартосарӣ ҷорӣ шуд. ба сокинон тавсия шудааст танҳо дар ҳолатҳои зарурӣ ба кӯча бароянд. бештари мағозаҳо ва муассисаҳои хизматрасонӣ баста мешаванд ва мактабҳо ба таҳсили фосилавӣ мегузаранд. бритониё аз шурӯи ҳамагир шудани вабои коронавирус бори севум аст ки карантини сартосарӣ эълон мекунад. бори аввал дар моҳи марти соли 2020, бори дуввум дар моҳи ноябр ва инак дар моҳи январи соли 2021 дар он кишвар карантин эълон шуд. дар Британия моҳи гузашта ба ваксиназании умумӣ шурӯъ карданд. наздики 9 миллион аз сокинони Британия то ин замон ваксин гирифтанд. сарвазири Британия гуфт то миёнаҳои моҳи феврал аксари гурӯҳи хатар ё риски кишвараш бояд ваксин зада шаванд ва баъди он мумкин аст карантин сабуктар карда шавад. дар Британия дар тамоми муддати хуруҷи вабои коронавирус бештар аз 2,5 миллион кас ба он мубтало шуда ва зиёда аз 75 000 кас фавтидааст. дар рӯзҳои ахир дар Британия якбора бештар аз 50 000 кас ба ин вабо мубтало шудаанд. агар умр вафо мекард, адиби шинохтаи тоҷик Муҳаммадзамони Солеҳ рӯзи 5 январ ба синни 70 мерасид. ӯ 11 соли пеш дар 58 солагӣ дар шаҳри Душанбе даргузашт, аммо аз худ осори мондагоре гузошт. Муҳаммадзамони Солеҳ аз ҷумлаи адибоне дониста мешавад ки бо навоварӣ дар сабку услуб вориди адабиёти тоҷик шуда, омезиши мавзӯъҳои тарихӣ ва пироҳани муосирро меҳвари навиштаҳояш кард. ҳоло дар бораи кору зиндагии ӯ гузорише дорем аз ҳамкорамон Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз ки ҳамроҳ мебинем. дар ибтидои солҳои 80-уми қарни гузашта як гурӯҳ ҷавонон ба адабиёти тоҷик ворид шуданд ки ба унвони нависандагони тозаназар муаррифӣ мешуданд. Муҳаммадзамони Солеҳ аз шумори он нависандагони ҷавон буд ки дар насри муосири тоҷик қолабшиканӣ мекарданд ва мавзӯъҳои насрро аз дигар равзана ба хонанда пешниҳод мекарданд. махсусан дар жанри қисса, повест ва ҳикоя, достон мегӯем, ҳикоя мегӯем, достони кӯтоҳ ҳикоя. ҳаминҳо ҳамин адабиёти моя ман аз нигоҳи ман ба як зинаи баландтар баровардам. аз нигоҳи дигар яке аз ҳаминҳо Муҳаммадзамони Солеҳ буд. огаҳии амиқ ба адабиёту равияҳои эҷоди асарҳои Мансур дар тағйири нигоҳи Муҳаммадзамони Солеҳ дар эҷоди асарҳояш нақш дошт. Муҳаммадзамони Солеҳ як нависандаи бисёр пурмутолиа шинохта шуда буд дар ҷомеаи мо, хусусан мутолиоте дар таърихи миллии мо ки маҳсули ҳамаи корҳои пешинаш дар рамани бисёр муфассали Девори Хӯросон хулоса мешуд ва яке аз асарҳои арзишманди
адабиёти мо, насри навини мо дар худшиносии миллӣ, романи таърихӣ ба шумор меравад. авҷи ҳунари нависандагии муҳаммадзамони солеҳро ба романи таърихии ӯ девори хуросон бастагӣ медиҳанд. ин роман ба ҷоизаи баландтарини адабӣ, ҷоизаи рӯдакӣ пешниҳод шуда, ба ин муносибат аз тарафи мунаққидон ва хонандагон баҳои баланд гирифта буд. ба қавли дӯстону пайвандон ва адибони тоҷик, аслан ҷанги дохилии кишвар ба ҷараёни зиндагии адиби ориф ва файласуф таъсири манфӣ расонд, ки баъдан дар байни мардум кам зоҳир мешуд ва як зиндагии гӯшанишини орифонаро ихтиёр карда буд. ин фурсате буд, ки ба омӯзиши зиндагиномаи паёмбари ислом рӯ оварда буд ва мехост романе дар бораи солҳои охири умри паямбар Муҳаммад нависад. муҳаммадзамони солеҳ дар поёни умраш таълифи асари бузурги дигараш ба унвони Куруши Кабирро шурӯъ карда буд. баъзе аз пораҳои Куруши Кабирро навишт ва мехост онро ба охир расонад. дар ҳамин миён бемор шуд ва дар зимистони соли 2009 дар синни 58-солагӣ аз олам даргузашт. бинандаҳои азиз, шумо шакли комили ин гузоришро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ тамошо кунед. ҳукумати Эрон гуфт Теҳрон ғанисозии 20% уранро дар таъсисот ё коргоҳи зеризаминии Фарду аз сар гирифтааст. ин сатҳи ғанисозии уран аз ҳадде, ки дар созиши ҳастаии соли 2015 Эрон бо 6 қудрати ҷаҳонӣ зикр шудааст, баландтар аст. Али Рабеӣ, сухангӯи ҳукумати Эрон, рӯзи 4 январ гуфт, барои анҷоми ин кор дастури раиси ҷумҳур Ҳасани Рӯҳонӣ содир шудааст. ин мавриди наве аз поймолшавии мувофиқатномаи ҳастаи Эрон бо қудратҳои ҷаҳон аст. аз замони берун шудани Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз таваффуқи ҳастаӣ дар соли 2018, Теҳрон татбиқи ин созишномаро кам кардааст. додгоҳе дар Британия рӯзи 4 январ дархости Иёлоти Муттаҳидаро барои истебдоди Ҷулиан Ассанҷ, бунёдгузори шабакаи Wikileaks, бо далели нигаронӣ аз вазъи равонии ӯ рад кард. мақомоти Амрико Ассанҷи 49-соларо барои нашру паҳни санадҳои махфии артиш муттаҳам мекунад. онҳо гуфтанд, ки бозбинӣ қарори додгоҳи Лондонро талаб хоҳанд кард. Ассанҷ дар соли 2012 аз тарафи Эквадор ҳамчун паноҳандаи сиёсӣ эътироф шуда, дар сафорати ин кишвар дар Лондон пинҳон буд. моҳи апрели соли 2019 бо талаби Амрико аз сафорати Эквадор ихроҷ ва аз тарафи мақомоти Британия ба ҳабс гирифта шуд. вакилони Ассанҷ мегӯянд, айбномаи ӯ сиёсӣ буда фишор болои озодии матбуот аст. ба қавли онҳо, таъқиби Ассанҷ хабарнигорони саросари оламро бо таҳдид рӯбарӯ мекунад. вакилони ҳукумати Амрико таъкид мекунанд, ки даъвоҳои ҳомиёни Ассанҷ қобили қабул нестанд. вазорати ҳифзи тандурустии Қазоқистон хабар дод, ки интихоботи пешурӯи парлумонӣ барои касоне, ки таби баланд доранд, утоқҳои алоҳидаи райдиҳӣ ташкил мешавад. дар ин бора дар ин вазорат рӯзи 3 январ хабар доданд, касоне, ки таби баланд доранд, ба толори умумӣ роҳ дода намешаванд. барои онҳо утоқи алоҳида ташкил мешавад, гуфтааст як масъули вазорати ҳифзи тандурустии Қазоқистон. ташкили утоқҳои алоҳида барои касоне, ки таби баланд доранд ва эҳтимол ба коронавирус мубтало шуданд, дар Қазоқистон кори нозирони интихоботиро душвор кардааст. бархе аз нозирони мустақил гуфтанд, ба онҳо касе шарҳ надодааст, ки утоқҳои алоҳида барои беморони эҳтимолиро чӣ гуна назорат кунанд. оҷонсии танзими бозори машрубот ва тамокӯи Ӯзбекистон бо ирсоли тарҳи қонуне ба ҳукумати он кишвар пешниҳод кардааст, фурӯши нос мамнӯъ эълон шавад. дар ин бора аз вазорати тандурустии Ӯзбекистон хабар доданд. ба гуфтаи вазорати тандурустии Ӯзбекистон, истифодаи нос ба сиҳати истифодабарандагонаш таъсири манфӣ дорад ва ҳамчунин ба муҳити зисти кишвар зиён мерасонад. бино ба як гузориши Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, 6% наврасони аз 13 то 15 сола дар Ӯзбекистон нос мекашиданд. дар Қирғизистон 5,1%, дар Тоҷикистон 1,8% ва дар Қазоқистон 0,6% наврасон носкаш буданд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 5 январ чунин таъин кардааст. бинандаҳои гиромӣ, ин буд чанд хабару гузоришҳо аз Тоҷикистону ҷаҳон, ки тақдиматон шуд. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. то суҳбати дигар, хайр.